СНГ есть завод, да, и своим производством у нас хорошие показатели по сельскому хозяйству. Производство авиационных двигателей. Мы в можете совсем производим в сельском хозяйстве. Два направления, два них, они очень крупные, и по животноводству, по растениеводству. Буквально вот в эти дни начинается крупная выставка российских региональных продуктов, что и форумов, и, ну и хотелось бы, чтобы и места были. Шумо чӣ тавре гувоҳӣ доред, баъди ҷаласаи бизнес-форум имрӯза гуфтушуниди тарафҳо ба вуқӯъ мепайвандад ва дар ин ҷо асосан дар соҳаи энергетика, кишоварзӣ, ҳамзамон истеҳсолот, саноат, савдо ва асосан ки савдои Бошқурдистон нисбати маҳсулоти нефт ва нефтӣ зиёд аст, гуфтушунидҳо ба амал мепайвандад. Аз ҷониби Тоҷикистон, аз ҷониби Палатаи савдову саноати Ҷумҳурии Тоҷикистон, корхонаҳои саноатӣ, савдои тиҷоратӣ 25 нафар даъват гардиданд, ки онҳо низ барои бастани созишнома, ҳамкориҳо мусоидат намудан дар оянда иштирок менамоянд ва дар назар аст, ки якчанд созишномаи ба имзо расонда мешавад. Асосан аз Бошқурдистон ҳозир молу маҳсулот, маҳсулоти нафтӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон мебиёяд, маҳсулоти оно ва маҳсулоти истеҳсоли чорво низ дар он ҷо бисёр тараққӣ кардааст, технология ва маҳсулотҳои мошиностроенӣ. Чаро ки мо медонем, саноати технология ва саноати Бошқурдистон пеш рафтааст ва дар Ҷумҳурии Россия ва дар муносибатҳои байни ҷумҳуриҳои СНГ мо чорум давлате ҳастем, ки муносибатҳои хуби тиҷоратию савдо бо Ҷумҳурии Бошқурдистон дорем.